Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтаракот дар Камила Абая бори новинка омадагиай ҳозима шумода нишон медиҳам. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза якм ряд мешавад. Ряди магазинҳои шишагӣ 104 магазин. Мана бинен, ман рақамашонам дар рӯи экран мемонам. Каседа дар корай нависен бо шумода мефаҳмонанд нархушона. Доставкаам доранд духтаро бори Дубай. Ҳамаш тоза Дубай борошон. Ира бинен чӣ киртакҳои фасон, абаяҳои хушровардагиай. Бана. И киртаҳо чанданд? Ҳамаш кори дастӣ. Ира бинен чӣ хушру. Ино 1500 духтаро. Беҳад киртаҳои хушру. Чанд та расветка ая? Ина. Каседа дар корай духтаро. Рақамашона ма дар рӯи экран мондагим. Бинен шарфашон катяй. Нависеншона доставкара шумода мефаҳмонанд. Двойка, тройкаҳои хушру, киртаҳои фасон ҳамаи чӣ доранд. Духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае. На доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмаси баринай. Ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёранд метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дига, и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯза. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегарди. Шахсан инами хоҳарака озима мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинен инами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис тамошобино, дариҷа шумо аз 500 сомон сар карда либос меёбен бори Дубай то 1700 сомона. Ана бинен чӣ хел киртои хушровардагиан. Ҳамаш фасонай. Двойка, тройка, чӣ хеле гуфтум. Ана ҳамаш бо корои дастӣ. Мана ҳиҷобошона бинен. Ёям ҳамаш кори дастӣ. Аҷоибот бо шарф дора, на? Ира. Бо нархҳои арзон шумода нишон метиҳанд, пешниҳод мекунанд, метавонед харидорӣ кунед. Ира бинен кори дастияи ҳамаш. Ина иноша бинен. Ё чанданд? Ина инамудо. Ино 1700, 1600. Ина 1700, 1600 тройко. Бо ай тройко бо арзоношам доранд. Хулас бинависен шумо бо шумода мефаҳмонанд. Ана баъд ина киртара бинен. Ям кори дастӣ. Шонтед як чандша. Ира бинен чӣ хушрувай. Шарфошон кати. Мана рангша бинен. Чӣ рангои фасон дора. Ҳамаш рангошон хушру. Каседа духтарако, анам хе киртои оригинали Дубай дар кор боша бори новинка. Биёен, а касе имконияти омадан надора духтаро. Шумо нависед, шумо да доставка мекунанд. Мана бо нархҳои арзон. Ина ино ҳози ҳама аз ами гирифтаиста. И модели новинка. Чанд та ранг дора? И чанд сум боша? 1500 духтаро бо арзон мешава? Духтаро бо магазин биёен. Ё ки нависен шона бо арзон мекунанд. Мана аз реклама омадагием буген ҳатман арзонтон мекунанд. Ана баъд инамудоша бинен. Ёшам хушру. Остинакоша фасони бад. Мана духтаракое ки туи равен ягон ҷо рафтанен, марҳамат биёен Камила Абая новинкаҳои фасон овардагиай харидорӣ кунен. Ира бинен ишбо чӣ хушрувай ҳамроҳӣ. Ва ёшонан шарфошон духтаро. Ана баданаи моделора бинен.
іша модели новинка. Чӣ хеле гуфтам аз замини 500 сомон сар карда иҷада шумо кирта меёбен, ҳиҷоб меёбен. Мана инам бори новинка. Чанд сомон? 950 сомон бори Дубай вилюрая. Мана иш халата. Мана халаташ ҳамаш бори Дубай, тоза Дубай. Ишам 950? 950 сомони. Мана киртои фасоне ки мепирстен ҳасти ҷада духтаро. Ана қисми болорам тамошо кунен. Ҳамаи ҳамино духтарако бори наван, бори ҳамисола 2024 моделои фасон. Яша бинен чӣ хушрӯ метова ай пешбо. Ана баъданаи остинакошон пардора нишон тем духтаро пирста будан. Инаи бора хушрӯ гирифтестиян ози духтаро. Марамад ира бинен. Фасони бадай. Аи бора светка доран. Ё чанд сомаян? 1600 сомонай духтаро двойкаяй. Ина кирта тоза алманалая. Ваеш балхиш. Пешакша бинен чӣ хушрӯй. Иш дига хелай. Ана размерои ҳама размера ҳастая. Ҳамаи размерора доранд духтаро. Ба ҳазур метонен ки омада пӯшида интихоб кунен. Инаи киртоошон хушрӯй қисми болора бинед ва ёра чанди кадагиен? Болои болора. Болои боло 1100. Бинед ҳама киртои вая арзон пешниҳод мекунанд тона биёен. Ина иношам хушрӯй. Ай пеш бо рангошон аҷоибот фасонай. 1000 метиян, 1100 сомонӣ метиян. Хулас ҳар хела. Мана аз ин куртоо расветкош омад духтаро. Аз ино беҳад ҳози хушрӯ харидестиян. Марҳамат. Нархшон чанда ин қисми қафошай? 950 сомон акция рафтестай 950 сомонӣ кардагиян. Ира бинен ҳози модда ҳамияй духтаро. 950 сомонӣ ин қисми қафош, ана ин қисми пешаш. Ҳамашон бо шарфошон катем. Беҳад рангакои хушрӯ. Марҳамат биёен дархост кунен. Касе ки омада наметона шумода доставка мекунанд. Ана духтарако ҳамин кирто ҳамин хушрӯан ҳам қарекадам натонистум шумода ранги асосиша нишонитим. Иҷада освещения вай кадистай халал расондестай. Ира бинен чӣ сиёҳи фасонай. Ира модели новинка. Нархиш чандай? 800 сомонӣ. Мана беҳад хушрӯанай пеш кори дастияй диден. Мана ишам вилюран. Каседа дар кораи тамошо бино биёен. Анами пеши камила киртои хушрӯ бисёр дора. Бо ҳамаша шумода арзон карда метия. Ана аз ин қисм нишон метием. Мана духтаро ина ёям ҳамқа хушрӯанай пеш бовар кунен. Ногуфтанӣ. Марҳамат. Ёра чанди кадаен? 800 сомонӣ ана киртои фасон. Аз ин чанд та ранг доранд духтаро. Марҳамат биненда рангошона. Балхои тозаян. Ба ҳазур бо агар омадатонен ай пеш мепӯшен мебинен муқоиса мекунен ки чӣ хел борошон бори хушрӯбай. Мана ин бошад 1000 сомон. Бори Дубай. Киртои Дубаи тоза. Мана иш чандай? 1100. Ана ира бинен чӣ хушрӯ 1100 сомон. Иям расветка дора ҳамроҳи шарфшай. Аз қисми пеш қафо ҳамаш кори дасти. Нам гулоша бинен бисер пур кардагиян. Кори дастияй. Мана беҳад хушрӯча. Не фиолетовиш фасони бадай бо. Не пеш. Тамошо бино пушаймон намешавен. Киртора арзон дидестай киртои хушрӯа намаш. Баъд киртои новинка. Инчунин баъд ҳаст бо азанаи абаяво шарф ямиқа хушрӯи чанд сомай? 1200 сомон новинка. Ира бинен аз қафо и тарафаш қисми пешаш. Беҳад хушрӯча. И расветка дора? Як дона мондай духтаро. Мана ай пеш бо ҳамқа хушрӯай. Пушаймон намешавен. И тарафаш бо арганзаяй. Ана ин моделе ки озима шумода нишон додум балхишам ҳастай. Балхиш чанд сомай? Балхиш 1200.
мана балхш 1200 сомон, инай королевский бархтш боша 1500. мана духтарако хоишмандо чӣ хеле ки гуфтам киртахар бошед пеши Камила Абая биёен. Анами нуқтаи савдо ҳама намуд киртора дора, ҳама намуд ба дили шумо ҳаст. хулоса мана вкусшон беҳад хушрӯай, интихобшон зиёдай. мана бо тез аксия карда пешниҳод мекунам бороша. як бор дигар такрор мекунем. ин навори мо аз бозори Корвонай тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 104 Камила Абая навистагай. рақамои телефоншам мемонам, накасида дар кора нависенша бо шумода доставкара худаш пурра мефаҳмонам. инчунин духтарако иҷада ваёрам нишон тем. ҳана инамуд ҳиҷобо ҳастай, касе ки ҳиҷоб гирай духтаро 500 сомона. аз 500 сомон то 700 сомона ҳамхе ҳиҷоб меёбед иҷада. ҳиҷобои Дубай. бибинед чӣ хушрӯане. ҳамаш фасонан ай пеш. ино шарф дорана? ҳамашон бо ҳиҷобо шарф доштаи духтаро. ина хоҳишмандо касида дар корай биёен. ҳиҷобоям интихобуш хеле зиёдай. ҳамашон фасон. ира бинен охе. иша бинен бо чӣ тавре ки иброз доштам. ҳамаи ҳамино арзон мешаванд. арзон шудагиан. ай 500 сомон то 700 сомона. анамхе ҳиҷобои фасон, абайҳо, киртоҳо, хулас ҳамаи чиз. дӯстони азиз, каседа ки дар кор боша биёен бо ай пеш бинед, бо нақстар мешава. бо ҳамин навори имрӯзаро мо ҷамъбаст мекунем. хайр, саломат бошен. ана тамошобино и туфлиёра бинен. бори куҷояй? Дубай. ҳамаш бори Дубай. ира бинен чӣ хел качествои зурай. худаш маълумай ки качествоаш фасони бадай. марҳамат 400 сомонӣ будан, ҳозир 300 сомонӣ пешниҳод кардагиян. надухтаро каседа дар корай доставкаям доран. бо метонен хитон омада бинен ай пеш. бо биёен бо нақстар мешава. ба ҳазур бо хушрӯ тамошо мекунен, интихоб мекунен духтаро. баъдан бо вай доран шарфи Дубай доран. мара бинен, ира бинен хушрӯане ё резинкан ҳеҷ чӣ намешаванд духтаро. расветкои хушрӯ доран. нархшон 180 сомон. тамошобино марҳамат, хоҳишмандо каседа дар корай дархост кунен. қарангошон хушрӯае. ҳамаш рангои фасон, сангчошон сахт. ана ҳама ранга доран.